Мардорон, салом ба ҳама. Дирӯз бозии рӯзи шанбе гузаштанд ва мисли ҳамеша чанд бозие буд ки ҳақиқатан арзандан дар бораи онҳо гап заданд. Имрӯз мо маҳз дар бораи ҳамин бозиҳо суҳбат мекунем. Дарҳол мегӯям, инҷо сухан танҳо дар бораи абзор намеравад. Мо танҳо намегӯем ки бурд ё ки гол зад. Мо лаҳзаҳои муҳимро мебинем, ҳамон эпизодҳое ки ба бозӣ таъсири калон расонданд. Ва албатта ҳамаи ин гуфтаҳо фикри шахсии ман аст. Ман бозиро аз нигоҳи футбол мебинам ва фикрамро росту равшан мегӯям. Беҳавасбозӣ, бешитоб, оромона ва бо таҳлил. Пас ором нишинед ва тамошо кунед. Ҳоло як бар як бозиҳои ҷолиби дирӯзаро баррасӣ мекунем ва мебинем ки дар майдон воқеан чӣ гузашт, на танҳо он чизе ки дар табло навишта шудааст. Акнун дар ягон ҷо баъз рӯшнед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, имрӯз як қатор бозиҳо дар топ 5 чемпионатҳои аврупоӣ мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷамъавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд бо промои махсуси мо AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. Майкл Керриг аз рӯзи аввали кораш нишон дода истодааст ки бисёр одамон дар бораи ӯ хато фикр мекарданд. Ӯ исбот мекунад ки барвақт ба ӯ шубҳа карданд. Муҳимаш он аст ки вай ин корро на дар бозиҳои осон, балки дар шароити хеле душвор нишон медиҳад. Бо омадани ӯ Манчестер Юнайтед ягон бозии сабук надошт, тома надошт. Он 4 бозие ки ӯ то имрӯз гузарон барои ҳар як мураббии нав хеле сангин ҳисобида мешавад. Бозии аввал фавран фишор, фавран имтиҳон. Бозӣ дар сафар муқобили Манчестер Сити, дастае ки барои қаҳрамонӣ меҷангад. Дар ҳамин ҳол рақобат бо Арсенал ҳам идома дорад. Ва Юнайтед чӣ кор кард, бародарон? Онҳо танҳо бурд накарданд, онҳо бозиро назорат карданд, ором бозӣ карданд, асабӣ нашуданд, тартиб доштанд. Ва ин фақат оғоз буд. Баъд аз ин ягон истироҳат набуд, ягон сабукӣ набуд. Бозии дуюм аллакай Арсенал, пешсафи Премер-лига, дастае ки дар майдони худ дар ин мавсим ҳеҷ гоҳ мағлуб нашуда буд ва боз ҳам пирӯзӣ 3-2. Дар ин ҷо характер дида шуд. Вақте лозим буд даста ҷавоб дод, бозиро идора кард ва лаҳзаҳои муҳимро аз даст надод. Бозии сеюм Фулхем, шояд номи калон нест, вале он вақт дар ҳаштгонаи боло буд. Рақиби осон набуд ва боз Юнайтед бурд. Баъд навбати ТОТТЕНХФА расид, дастае ки солҳои охир барои Юнайтед ҳамеша мушкилӣ эҷод мекард. 4 мағлубият пай дар пай, 8 бозӣ бидуни пирӯзӣ. Ҳамеша барояшон сахт буд, новобаста аз ҳолати Тоттенхем. Ва натиҷа чӣ шуд? Пирӯзии ором бо ақлона 2-0. Ҳаминҷо саволи оддӣ ба миён меояд. Ҳоло ҳам шубҳа доред ба Керриг? Бале, ин ҳамагӣ 4 бозӣ аст, лекин муҳим шумора нест. Муҳим он аст ки ин бозиҳо бар зидди кӣ буданд. Ин рақибони калонанд, фишор зиёд аст, интизориҳо калонанд ва Керриг дар муддати кӯтоҳ ҳамаашро дигар кард. Ӯ аллакай ба 5 пирӯзӣ дар 5 бозии аввал наздик шудааст, чизе ки Юнайтед қариб 2 сол карда натавонист. Тоттенхем ҳатто вақте хуб бозӣ намекунад ҳам одатан ба Юнайтед мушкилӣ меовард. Аммо ин дафъа Керриг онҳоро дуруст хонд ва идора кард. Ин тасодуф нест, бародарон, ин бахтам нест, ин натиҷаи кори дуруст аст. Ба бозии даста нигоҳ кунед. Ҳозир тамошои Юнайтед воқеан шавқувар шудааст. Пештар ҳатто вақте ғалаба ҳам мекарданд, мухлисон лаззат намебурданд. Ҳоло бошад ҳамаи чиз дигар шудааст. Бруно Фернандеш боз гол зад, боз пешсаф буд, боз ба бозӣ таъсир расон. Дар чунин лаҳзаҳо фаҳмидан мумкин аст ки чаро ӯ капитан аст. Вақте капитан барои 20 ассист дар мавсим меравад, чунин лаҳзаҳоро бояд истифода бурд. Коби Майну ҳам пешрафт кардааст. Ин равшан дида мешавад. Умуман қариб ҳамаи бозингарон беҳтар шуданд. Инро бо чашми оддиам дидан мумкин аст. Бемо ки ба ҳамаи дастаҳои топ 6 ғайр аз Челси гол задааст, боз дар бозии калон худро нишон дод. Ӯ маҳз дар чунин бозиҳо сатҳи баландашро нишон медиҳад. Ва як чизи муҳим, бародарон, то омадани Керриг, Юнайтед, Сити, Арсенал ва Тоттенхемро бурда наметавонист. Юнайтед ҳоло бошад дар 4 бозӣ ҳамаи ин рақибон мағлуб шуданд. Даста ҳозир тезтар боз мекунад, пасҳо зудтаранд, ҳамлаҳои ҷавобӣ тез ва хатарнок шуданд. Боварӣ зиёд шудааст ва ин ягон сеҳру ҷоду нест. Ин натиҷаи системаи дуруст аст. Керриг ҳатто аз хатогиҳои худ сабақ мегирад. Дар бозии гузашта ӯ риск кард, аммо дирӯз ҳатто вақте Тоттенхем бо 10 нафар монд, ӯ тавозунро нигоҳ дошт. Каземироро танҳо дар охири бозӣ иваз кард, вақте ҳамаи чиз зери назорат буд. Ин нишон медиҳад ки ӯ бозиро ҳис мекунад. Ҳатто он бозингароне ки дишаб гол ё ассист надоштанд, бисёр кор карданд. Бетӯб давиданд, ба дифоъ баргаштанд,
интизом доштанд. Далот хеле пеш рафтааст. дарвозабон боз як бозӣ бидуни гол гузаронд. Лисандро Мартинес ором бозӣ мекунад. паси аввалаш хуб аст. хатти дифоъро идора мекунад бо Харри Магуайр. даста ҳамчун як гурӯҳ хеле муттаҳид шудааст. Керик рекордҳояшро идома медиҳад ва муҳимаш ба даста боварӣ медиҳад. ин старт воқеан бисёр касонро ҳайрон кард. ҳеҷ кас интизор набуд ки ҳамаи чиз ҳамин қадар хуб мешавад. росташро гӯям, ҳатто агар Керик ба Сити ё Арсенал мебохтанд, бисёриҳо ӯро мефаҳмиданд, аммо ӯ ғалаба кард ва ин корро бо боварӣ анҷом дод. ҳоло Манчестер Юнайтед дигар ба поён нигоҳ намекунад бародарон, онҳо ба боло менигаранд. ҳоло гап танҳо дар бораи топ 4 нест. аллакай ҳисоб мекунанд ки то ҷои дуюм чанд хол мондааст. фарқият бо Ливерпул бартарин нисбат ба Челси, ин ҳама воқеият шудааст. ман инро аз аввал мегуфтам бародарон, агар мураббии дуруст дар МЮ кор кунад, топ 4 барои ин ҳаят мушкилӣ нест. сифат ҳаст, бозингарон ҳастанд ва ҳоло роҳ ҳам равшан аст. ин танҳо як бозии хуб набуд. ин боз як нишона буд ки дар Манчестер Юнайтед боз тартиб, боварӣ ва фаҳмиш пайдо шудааст ки даста ба куҷо меравад. Бародарон, биёед ҳоло вазъиятро дуруст фаҳмем. дирӯз Арсенал бозии худро гузаронд. муқобили Сандерленд ва бо ҳисоби 3-0 бо боварӣ пирӯз шуд. ҳоло онҳо бо фарқи 9 хол пешсафанд ва то анҷоми чемпионат бо 13 бозӣ мондааст. ин пирӯзӣ боз як бор нишон дод ки Арсенал ҳоло дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ва мавқеашон дар ҷадвал тасодуфӣ нест. имрӯз бошад диққати ҳама ба бозии Манчестер Сити ва Ливерпул равона шудааст. ин бозӣ метавонад бисёр чизро тағйир диҳад бародарон, аммо новобаста аз натиҷаи он Арсенал айни ҳол худро хеле ором ҳис мекунад, чунки онҳо кори худро дирӯз иҷро карданд, 3 хол гирифтанд ва бори дигар фишорро ба рақибон гузоштанд. росташро гӯям, бозии дирӯзаи Арсенал воқеан ба бозии дастаи қаҳрамон монанд буд. ҳангоми тамошо ягон асабонӣ ё шитоб дида намешуд. ҳамаи чиз ором, бо тартиб ва бо назорат мегузашт. Арсенал аз дақиқаҳои аввал бозиро дар даст дошт ва намегузошт ки Сандерленд худро ба роҳат ҳис кунад. Микел Артета боз як маротиба нишон дод ки бозиро хуб ҳис мекунад. дасташ ором бозӣ кард, сабр кард, фишорро тадриҷан зиёд намуд ва дар лаҳзаҳои лозима гол зад. ин 3-0 тасодуфӣ нест. ин натиҷаи назорат, интизом ва фаҳмиши дурусти бозист. баъзе бозингарон махсусан хуб ба назар мерасиданд. пас аз хатогиҳои гузашта баъзеҳо худро гум накарданд, балки баръакс ҷавоби дуруст доданд. гол задан, боварӣ пайдо кардан ва нишон доданд ки барои чунин бозиҳо тайёранд. ин ҳамон характер аст ки барои муборизаи унвон лозим мешавад. дар қисми дуюм ҳам Арсенал суръатро пас накард. ҳатто вақте Сандерленд кӯшиш мекард фишор оварад, Арсенал бозиро ором нигоҳ дошт. ивазкуниҳо сари вақт анҷом дода шуданд ва бозингароне ки аз захира баромаданд ба бозӣ қувваи нав доданд. ин нишон медиҳад ки даста захира дорад ва танҳо ба як ҳаят вобаста нест. дар бораи Виктор Гёкереш ҳам ҳамаи чиз равшан аст бародарон. 2 гол кори худро анҷом дод. ҳамлагаро маҳз барои ҳамин меёрам, барои гол. вақте ки ӯ гол мезанад, дигар гапи зиёдатӣ лозим нест. ӯ кори худро кард. голи сеюм ҳам мантиқӣ буд. ҳамкории хуб, ҳаракатҳо сари вақт, ҳамаи чиз дуруст. ин гуна ғалабаҳо маҳз ғалабаҳои дастаи калон мебошанд. беасабонӣ, бешитоб, бо боварӣ. дар маркази майдон боз як бор кори Деклан Райс дида мешуд. ӯ мисли мошин кор мекунад. ҳамаи ҷо мерасад. ҳам дар дифоъ, ҳам дар ҳамла кӯмак мекунад. суръати бозиро хуб нигоҳ медорад. бе чунин бозингар чунин устувории Арсенал ғайриимкон аст. агар ба тасвири умумӣ нигоҳ кунем, ҳоло Арсенал аз он давраи душвор гузаштааст. он мусовиҳо ва бохтҳо аллакай паси сар шуданд. акнун ҷавоб равшан аст. пирӯзиҳо, боварӣ ва назорати бозӣ. дастҳои калон маҳз ҳамин тавр ҷавоб медиҳанд. аз ин рӯ бозии дирӯза танҳо як пирӯзии навбатӣ набуд. ин боз як ишора буд ки Арсенал роҳи худро ёфтааст. ҳоло навбат ба рақибон аст. имрӯз Манчестер Сити ва Ливерпул бозӣ мекунад, вале Арсенал кори худро аллакай анҷом дод ва фишор пурра дар тарафи дигарон аст. Лиам Росенор ҳоло дар Челси кори хеле хуб карда истодааст. агар росташро гӯям, имрӯз ӯ яке аз мураббиёни беҳтарини Премер Лига ҳисоб мешавад. аз вақте ки ӯ ба клуб омад, як чиз равшан аст бародарон. ҳамаи бозиҳое ки Челси бояд мебурд, бурдааст. агар ба ҷадвали бозиҳо нигоҳ кунем, мебинем ки ҳар ҷое ки Челси фаворит буд, он ҷо ғалаба гирифт. то имрӯз ӯ 9 бозӣ гузаронд, 7 пирӯзӣ ва 2 бох. ва ин 2 бох ҳам бар зидди Арсенал буданд, дастае ки ҳоло қавитарин дар Англия ба назар мерасад. пешсафи Премер Лига баромади
хуб дар Лигаи Чемпионҳо ва финалисти ҷоми Лига. Ин бохтҳо ҳам дар ду бозии пайдарпай буданд. Ҳатто дар он бозиҳо ҳам Челси тамоман бад бозӣ намекард. Барои ҳамин айбдор кардани Росенор ҷо надорад бародарон. Ӯ хуб медонад ки чӣ тавр зери фишор кор кунад. Ӯ бозиҳои душвори берун аз хонаро ҳам мебарад. Ғалаба бар Кристал Пэлас дар меҳмонӣ бо ҳисоби 3-1 далели равшан аст. Чунин бозиҳо пештар Челсиро ба мушкилӣ меандохтанд. Ҳоло бошад ин мушкилӣ кам шудааст. Даста устувортар шудааст ва дар он ҷое ки бояд ғалаба кунад, ғалаба мекунад. Бисёре аз мухлисон чанде пеш ҳатто бовар надоштанд ки Челси метавонад мустақиман ба ҳаштгунаи беҳтарин дар Лигаи Чемпионҳо роҳ ёбад. Шубҳа зиёд буд, бозиҳо ноустувор менамуд, аммо дар натиҷа пирӯзии муҳим бар Наполи дар меҳмонии дастае ки дар хонааш дербоз мағлуб нашуда буд. Ин ғалаба нақши калон бозидван нишон дод ки мураббӣ кори худро медонад. Дар бораи бозии дишаба ман пешакӣ гуфта будам, ман пирӯзии Челсиро прогноз додам. Чаро? Зеро ин ҳамон бозие буд ки Челси бояд осон Вулверхэмптон ҳоло заифтарин дастаи Премер-лига аст ва Челси кори худро кард. Бе воҳима, бе асабонӣ, оромона. Як чиз аст ки ба ман дар ин даста бисёр писанд аст. Барзии дастаҳои заиф онҳо сус намешаванд. Ҳар як имконияти худро ки ёфтанд фавран истифода мебаранд. Дишаб ин чиз равшан дида шуд. Хетрики Палмер зуд, дақиқ ва бидуни суханҳои зиёдатӣ. Ин сатҳи баланд аст. Агар ба рақамҳо нигоҳ кунем, ин тамоман ғайриоддӣ менамояд. Палмер аллакай рекорди бештарини хетрикоро дар байни футболбозони Челси дар Премер-лига дорад ва ӯ ҳамагӣ чанд мавсим аст ки дар клуб бозӣ мекунад. Барои ман ин рақамҳо хеле аҷибанд. Дар асл Челси натиҷаи бозиро ҳанӯз дар қисми аввал ҳал кард. Онҳо ҳамаи имконияташонро хуб истифода бурданд. Ду пеналти бо оромӣ заданд. Голи сеюм аз бозии кушод. Ҳамаи чиз ба ҷо буд. Хуsusan ҳамкории ҳамлагарон писанд омад. Фаҳмиши байни Палмер ва Жоао Педро. То имрӯз ин беҳтарин бозӣ байни онҳо буд. Маркази майдон ҳам хуб кор кард. Кайседо ва Сантос бисёр давиданд. Бозиро нигоҳ доштанд ва тавозунро аз даст надоданд. Дар қисми аввал даста бисёр ҷамъшуда буд. Дар қисми дуюм каме боз шуд. Назорат кам шуд, аммо ин ҳолати табиӣ аст. Онҳо дар меҳмонӣ бозӣ мекарданд ва маълум буд ки Вулверхэмптон дер ё зуд ба ҳамла мегузарад. Голе ки хурдан қабул кардан нохушоян буд. Аз як лаҳзаи беэҳтиётӣ омад. Зарбаи кунҷӣ каме бетартибӣ ва туп ба дарвоза даромад. Аз рафтори Санчес маълум буд ки ӯ бисёр асабонӣ шуд. Ӯ мехост бозиро бе гол гузаронад, вале нашуд. Бо вуҷуди ин даста ором монд ва бозиро ба охир расонд. Агар ба умум нигоҳ кунем бародарон, Росенор ба Челси дар вақти хеле душвор омад. Вазифаи ӯ равшан буд. Дастаеро ки дар ҳолати бад буд ба тартиб дарорад ва онро ба мубориза барои топ-4 баргардонад. Ҳоло бошад ӯ танҳо бо як хол аз топ-4 ақиб аст ва дар паҳлӯи Манчестер Юнайтед қарор дорад. Ӯ кори худро хуб иҷро карда истодааст. Ҳеҷ кас интизор набуд ки ӯ баъди ин хел бозиҳо Вестхэмро мебарад. Ҳеҷ кас фикр намекард ки дар Неапл ғалаба мекунад ва мустақиман ба топ-8 мебарояд. Аммо ӯ ин корро кард. Оромона бидуни гапҳои калон танҳо бо натиҷа. Барои ҳамин ҳамаи чиз оддӣ ва равшан аст. Ин мураббӣ сазовори эҳтиром аст. Челси ҳоло дар роҳи дуруст қарор дорад. Агар даста ҳамин тавр идома диҳад, мубориза барои топ-4 худ ба худ як қисми мантиқии мавсим мешавад. Дирӯз Барселона бо ҳисоби 3-0 ғалаба кард. Агар танҳо ба ҳисоб нигоҳ кунем, фикр мекунем ки ин як бозии осон ва ором буд. Лекин агар каме амиқтар бинем, маълум мешавад ки бозӣ он қадар ҳам сода набуд ва чанд лаҳзаи ҷиддӣ дошт ки бояд дар бораи онҳо гап зад. Аввал аз муҳимтарин лаҳза сар мекунем. Бо вуҷуди ҳисоби калон дар ин бозӣ Барселонаро аз як қарори одилона маҳрум карданд. Лаҳза бо Ламин Ямал ин пеналтии равшан буд. ҳимоятгар пояшро ба пеш дароз мекунад. ба монанди шлагбаум ба тӯб умуман намерасад. Ямалро мезанад ва аз қафо тела медиҳад. Аммо довар бозиро идома медиҳад. Дар он вақт ҳисоб ҳамагӣ 1-0 буд. Агар Малёрка дар он ҷо ҳисобро баробар мекард, бозӣ метавонист тамоман дигар шавад. Фишор зиёд мешуд, асабонӣ пайдо мешуд, суръат дигар мешуд. Барои ҳамин чунин қарорҳо ҳамеша савол ба вуҷуд меоранд. Бо вуҷуди ин Барселона нишон дод ки ҳатто дар чунин шароит ҳам метавонад ғалаба кунад, чунки дар даста бозингароне ҳастанд ки метавонанд бозиро худ ҳал кунанд. Ламин Ямал ҳоло дар сатҳи хеле баланд қарор дорад. Ӯ аллакай нисбат ба мавсими гузашта бештар гол задааст. 5 бозӣ пай дар пай гол задааст ва ин корро дар сине мекунад ки бисёриҳо ҳанӯз таҷриба мегиранд. Яъне дар дастаҳошон дебют мекунанд. Ин кори тасодуфӣ нест, ин сатҳи воқеист. Дар маҷмӯъ Барселона дирӯз 3 холро бо сарфи ками қувва гирифт. Онҳо боз як бор нишон доданд ки чӣ тавр метавон дифои
зичро кушод. Малёрка кӯшиш мекард бо контратаку хатар эҷод кунад ва дар 25 дақиқаи аввал воқеан чанд лаҳзаи хатарнок дошт. онҳо 4 зарба заданд, 3 лаҳзаашон ҷиддӣ буд, аммо ҳамаи ин аз хатогиҳои худи Барселона сар зад. дар ин лаҳзаҳо бештар мушкилӣ аз тарафи Жуэл Кунде буд. ӯ чанд бор нодуруст амал кард. муборизаи ҳавоиро ба бозингари қадпаст бохт. пас аз баровардани тӯб рақибро назорат накард ва иҷозат дод ки бемониа зарба занад. ӯ дар майдон буд, аммо фаъол набуд. ин як қисми заифи бозии ӯ шуд. бо вуҷуди ин ҳисоби мусбат дар қисми аввал маҳз бо қарорҳои инфиродӣ таъмин шуд ва дар ин ҷо нақси Маркус Решфорд бисёр муҳим буд. гарчанде ки ӯ гол ё ассист надошт, маҳз зарбаҳои ӯ дифои Малёркаро шикастанд. пас аз як зарбаи ӯ Левандовски гол зад. баъд аз зарбаи ҷарима Ямал як лаҳзаи бисёр хатарнокро истифода бурда натавонист. ин ҳамон ҳолат аст ки омор ҳамаи чизро нишон намедиҳад, аммо таъсир бисёр калон аст. пас аз танаффус Барселона бозиро бозам қавитар кард. фишор зиёд шуд, назорат пурра дар дасти онҳо буд. то голи дуюм фарқият хеле калон буд. назорати тӯб, пасҳо, зарбо ҳамааш ба фоидаи Барса. Малёрка қариб пурра ба ҷаримагоҳ фишурда шуд ва дар чунин ҳолат Ламин Ямал бе муқоимат аз берун зарбаи дақиқ зад. шояд бозии дурахшонтарин надошту, аммо саҳми худро гузошт. як чиз дигар ҳам писанд омад. чӣ тавр Барселона бозиро анҷом дод. ҳеҷ ягон шитоб, ҳеҷ бесару сомонӣ. тӯбро нигоҳ доштанд, суръатро идора карданд ва дар охир голи сеюмро заданд. Бернал ин лаҳзаро бисёр зебо ҳал кард. дуруст кушода шуд Давид ва ин ҳолатро ба гол анҷом дод. барои як бозингари такягоӣ, яъне опорник бо қадди тақрибан 193 сантиметр, ин лаҳза воқеан ҷолиб аст. потенсиали ӯ калон аст ва маълум мешавад ки ӯ бо як нақш маҳдуд намешавад. илова бар ин бояд гуфт ки Флик дуруст ротатсия кард. Френки истироҳат гирифт, чанд бозингар вақти камтар бозӣ кардан. ин барои бозиҳои оянда хеле муҳим аст. аз ҷиҳати ҷисмонӣ даста бояд тайёр бошад. ҳамчунин дебюти Томи Маркес сурат гирифт ки нишон медиҳад ки мураббӣ ба вазъият пурра назорат дорад. агар ҷамъбаст кунем бародарон, Барселона боз як бозии хуб гузаронд ва натиҷаи лозимаро гирифт. дар тирамо вақте ки Педри ва Рафиня дар майдон набуданд, чунин устувориро тасаввур кардан душвор буд. ҳоло бошад даста нишон медиҳад ки метавонад ҳатто бе онҳо ғалаба кунад. албатта масъалаҳое ҳастанд ки бояд беҳтар шаванд. тайми аввал ин чизест ки бояд ҷиддӣ кор карда шавад. дар Лигаи Чемпионҳо чунин оғоз метавонад бисёр гарон тамом шавад, аммо дар маҷмӯъ ғалаба комилан сазовор буд. Барселона аксари вақт бозиро назорат кард ва ба натиҷаи мантиқӣ расид. ин футбол шояд ҳамеша зеботарин набошад, аммо он фаҳмо, ҳисобшуда ва самаронок аст ва маҳз чунин ғалабаҳо дар охир тақдири мавсимро ва чемпиониро ҳал мекунад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.